Хел ба бародарои хизматрасонӣ рафтан омадан? 100% рафтан омадан. Раҳда ягон мушкилида гирифтор нашуден? Не, иншаалло. не. Соғ ва саломат рафтен омаден? О. Чанд рӯз шид рафтан омадантуна? Дуруст шуд. 2 рӯз мешен? Айнуи Ҳамадонӣ. Ай московский? Московский, э, машаалло, чӣ хел буд, бародаро? Ку ҳақиқата гап за, ки худат бо меган ҳақиқатдонӣ. 100% буда, шу соқ саломат рафтем омадем. Ҷои да хоҳиш дорем места. Столовуш отдельно, ҷои сигареткашӣ, ҷои бигӯн желание бигӯн ҳаста, не места онҷо, ягон хатоӣ неста. Буфорад ҳамон пӯшоку пар, хурду хӯрока ҳамаша таъмин мекунанд, фақат ҷои ина хоб рафт яка раада. О. Куҷош да, ака? Багаж дар ҷои худ тайёр. А, бефарашай мепари сеюм этажа. Olib ketib, inshaalloh, borib kelishlaringiz biznikida zo'r bo'ladi. Bemalol bu kishilarga murojaat qilaveringizlar, mashinalari ham ko'p. Rahim Production. Ина, бародарони азиз, иншаалло, ки ина бародаро соқ саломат аз граница гашта омаданд. Ана ҳозир мебинем, ки чӣ хелай бачаҳо пешвозгирӣ бародаро. Ина мошин, ина, машаалло, машаалло. Ина, бародаро, ана, бародарҷонои азиз, ина дуюм мошиншам аллакай омад, бачаҳо. Ина дуюм мошиншам. Ана. Ана, бародарон, ина се мошин бародарон мераванд, меянд. Ина, ина як мошин, ду мошин, ина се мошин. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раим Продакшн, ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза барномаи навбатӣ моро аз Федератсияи Россия тамошо кардисен. Дӯстони азиз, чӣ хеле ба ҳар яки шумо маълум аст, дар навори якум мо гуфтем, ки бародарои эътимод ҳастанд барои граница бурдан бародарони тоҷик, узбек, нафароне, ки мехоҳанд, ки граница бигзаранд. Алҳамдулилло, аввалин наворро мо пешниҳод кардем. Навори дуюма ба ҳар яки шумо пешниҳод мекунем, ки чӣ хел бародарони азизи мо границара рафтанд ва дар чӣ мушкилиҳо буд, бародаро чӣ хел хизмат карданд, мошини дуюм мегирад то граница бурдана, бачаҳора чӣ хел муомила, рафтуомад, хӯрдан, ҳамаша ай бародарон суол мекунам. Ҳамин қадар бародаро дар инҷа мебинед, иншаалло, соқ саломат рафтанд, границара гузаштанд бо дастгирии бародарони азиз, соқ ва саломат ина бо ба Федератсияи Россия омаданд. Ҳоз суол мекунем, бародарони азиз. Аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам, касоне ки мехоҳад граница рафта, ина номеро дар рӯи экран, боварӣ бародарони эътимод бахшанд. Иншаалло, бе ягон камдӣ, бе ягон проблема, соқ ва саломат. Аввал Аллоҳи меҳрабон, дуюм ҳамин бародаро сабаб мешавад, ки соқ ва саломат мерем. Якум суол мекунем аз бародарони азиз. Ана бародари азизм, як бор дига ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ному насаби шумо, бародарон? Бекмуртазо Ҷаҳонбек. Акай, бародари азизи ма, чӣ хел ба бародарои хизматрасонӣ рафтан омадан? 100% рафтан омадан. Раҳда ягон мушкилида гирифтор нашуден? Не, иншаалло. не. Соқ ва саломат рафтен омаден? О. Чанд рӯз шид рафтан омадантуна? Дуруст шуд. 2 рӯз? Бале. Раҳда хӯрдан, ягон ҷои даркорӣ бародарон ман ҳамаш итари, хубанд 100% шофёра хизматрасонӣ? 100%. Ягон жалоба надорӣ барои Не, бародарони не, не. азиз, ҳа? Не, не, не. Чӣ мегӯӣ барои бародари? Иншаалло, ба ҳамин компания, ки мо реклама кардем, эътимодбахшам бираванд, биян, иншаалло. Бале, бале, 100% мебарам, меорам. Мақсад Ягон камбудӣ ягон нест, а? камбудӣ нест. Ина, бародарони азиз, ина бо иҷода бародарони азиз аст. Ина акаҷони азиз, ассалому алайкум, ака. И ҳами шеф, и ҳами дурун буда, ака, рафтан омадана. Ном насаби шумо, акаҷон? Чалолу Раҳматшо. Ака, ай ватан, ай куҷош мешен? Айнуи Ҳамадонӣ. Ай московский? Московский, э, машаалло, чӣ хел буд, бародаро? Ку ҳақиқата гап за, ки худат бо меган ҳақиқатдонӣ. 100% буда, шу соқ саломат рафтем омадем. Ҷои да хоҳиш дорем места. Столовуш отдельно, ҷои сигареткашӣ, ҷои бигӯн желание бигӯн ҳаста, не места онҷо, ягон хатоӣ неста. 100% бурд овардун, ака. Яъне иншаалло, ягон камбудӣ надиден, ака? Ягон камбудӣ неста, бачаҳо, фирмаро ягон тат фуромӯш накунед. Ина, бародарони азиз, фақат аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳама вақт ширкатҳоро мо реклама мекунем, иншаалло, эътимодбахшай, соқ саломат мебаранд, меоранд. Ҳама каса муроҷиат мекунем ба нами ширкат, ина номеро дар рӯи экран, соқ ва саломат, иншаалло, мебаранд, меоранд. Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо. Иншаалло, ки ина нигоҳ кун, як мошин. Ду мошин, се мошин, нигоҳ ки, ҳамаш дар хизмати ҳар як мо шумо. Комфорт ҳама намуд буфорад, ҳамун пӯшоку пар, хурду хӯрока ҳамаша таъмин мекунанд. Фақат ҷои ина хоб рафт якара. Куҷош да, ака? Багаж дар ҷои худ тайёр. Бефарашай мепари сеюм этажа. Ина, бародарони азиз, ма ё подвал да намева, сеюм этаж мебуромадиян. Ҳазрат, худо чӣ хеле оли акна и бародаро ай иснао мерена. O'zbekchalab gapiraman men. Qulayliklari zo'r, любой joyda как положено klientni xohlagandek qilib olib ketib, inshaalloh borib kelishlaringiz biznikida zo'r bo'ladi. Bemalol bu kishilarga murojaat qilaveringizlar. Mashinalari ham ko'p, xohlagan joyda, xohlagan joyingizdan olib keladi. Metroda kelaman desangiz, Kotelnikidan shunday mindirib olib ketadi. Hammasi qulay, zo'r. Бале, бале, бародароне ки документ надорен, ҳамин шахсияте ки мо реклама кардагем, баъзета мераванд, ҳамн ҷо маконтан мегиранд, меёра. Касоне ки документ надорен, ягон проблема дорен, иншалло ишам таъмин мекунад, ягон камбудӣ нест. Фақат дуогӯ бошен, занг занен номеро боварида. Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо. Хайр, дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Бародарони азиз, ина.